ана духтаро дуюм рядки дромаден инами рақамода бинависен барое ки магазино ози рақам надора намеёбен иҷара навк шудагиян ҳами қадар курткои фасони арзон додестиян бора хучон мебиёран нигоҳ кунед чихе хушрувай нархшон 250 сомон барои подписчикони мо духтаро ино доставкаам доран курткара бинен ҳами ғавсай баъд моделеш аҷоибот фасон мана стилошон хушрӯ чанд ранги дора 250 сомони ина сиёшам ҳаст то охири навора тамошо кунен иҷада бо чизои хушрӯ доран жемпираи хушрӯ ба ёшам нишон метиём наира бинен и хели куртка духтаро ин нархда намеёбен ира бинен качествашта гап нест ҳам қағавсай мана 400-500 мефурӯшанд инаму дора. дӯстони азиз агар хоҳем ки корейский косметикара оригиналша харидорӣ кунен чӣ крем чӣ ҳар намуд капсулаҳо барои саломатитон чӣ дигар маҳлулҳо пас аз компанияи атоми харидорӣ кунед оригинал ай дасти якумай марҳамат ана михоҳараки мада нависен шумода мефаҳмона доставка дора баъд медонед ози як видеороликча мемонам гӯш кунед чӣ маҳсулото доран ино инчунин коргар қабул мекунанд касе хоҳиши кор кардан дора нависед кора мефаҳмонанд иҷада шумо ҳар моҳ харид намекунен балои шумо намесӯза ҳар 2 ҳафта маош мегирен агар ки командатона бақувват кунед хулас гӯш кунед видеоро ҳамаша мефаҳмед. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз хоришак артрит буғумдард камхунӣ диабети қанд фишори баланд стресс камхобӣ запор артроз саратони хун бемории меъда ва рӯда шамолхӯрдагӣ иммунитети паст хотираи заиф истифода бурда мешавад. дар иҷа бошад 250 сомон духтаро ина каротки таракошам ҳаст баъд анаиша бинен чихе хушрӯ бирӯзовой хулас чандта фасонай ай калтошам ҳамин нархай ба калта дароз духтаро ҳамаш 250 сомон ира бинен беҳад фасонай бовар кунен духтаро ин нархҳо да ягон ҷо нестай ин намуд сифат да ё вообще тамоман сифаташ бомба духтаро хушрӯай размеро ҳамаш ҳаст бо рӯзои наздик бо бор мебиёя и чандай жимпирака бинен тиграк чанд 200 сомон и ангуркая духтаро мана худаш тоқая ира бинен охриқа хушрӯчай аз дигар намуд жимпирорам нишонтон метиём мана ана баъд духтаро инчунин дар иҷа анамихе безрукавкаҳои фасон доранд духтаро ино бори гуанҷованд медонен ки бори гуанҷов ҳозир нестай бозорда камай баъд бошадам қиматай барое ки баробарди туркияй ваиш нархаш хулас сифати нағз ина 170 сомонай шумода 150 сомонда метиянд аз номи мо гап занен ҳам сиё дора ҳам коричневӣ ира бинен чихе хушрӯ бовар кунен духтаро качествашта гап нест беҳад сифати нағз дора фурнитураша ҷоиботай ина духтарако размеро ҳастанд биёен бо нархи инам хеле арзон 150 сомонда харидорӣ кунен касе да доставка дар корай духтарако ма рақамҳои савдогарам мемонам шумо нависен ино доставка доранд ина бинен чихе хушрӯ ана баъд духтаракои хушрӯ анаи жимпиро чанд намуд доранд иноям ҳамаш бори гуанҷовай мана беҳад фасон 200 сомонай духтарако инаи рангошам ҳастай мана аҷоиб фасон ино ҳози мода шудагиян шута мепӯшен духтаро ҳичӣ намешава диден аз рӯи платьёи дарозам пӯши хушрӯвай инора юбкакатиам хушрӯвай хулас ҳама чӣ кати хушрӯванд ана баъд безрукавкаш ҳастай ай ҳамино нархи безрукавкашон 180 сомон бори дигар такрор мекунам ин навор аз бозори корвон тарафи тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза мешавад такхона 2-ум қатор духтарако суроғара ки наёфтен и дукона навк шудагиян суроғара ки наёфтен марҳамат инами рақамошона ма дар рӯи экран мемонам ами апада занг занен бо шумода мефаҳмонанд доставкаям доранд на борои нағз борои хушрӯ бо ба наздикӣ мебиёя
барои ҳавай духтаро гум накунен рақамошона, суроғаи магазиншона ҳатман борои нағз мебиёранд, бо омада харидорӣ мекунен. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам ипек омадагиай, ҳами ипекҳои хушрӯ, ино бенигинаш 500 сомон буд. Ҳозир боша ин намуд 420 сомон дона дай касе опто мегира, бо арзон меша. Ҳам қаглои хушрӯ омадагиай духтаро. Баъд ипекҳои глянс ҳам дорем, ба ё 350 сомонаи дарафти навор вайшам нишон метам. Ино глянцови нестан, и дига хеле ипекай. Ҳамо 800 сма ипеке ки санг мезанан мефурӯшан 800, ам хеле ай духтарако. Қа хушрӯ ранго, ира бинен, и балотови мана духтарако. Балотовиш ҳастай, ина кабутуш ҳастай. Ай кабут бо ду намудай ба фикримо, ду гулай. Ина диден духтаро. Баъдан сери ҳастай, ира бинен. Ина духтаракое ки серира нағз мебинен, марҳамат омадай. Баъд коричневи, намя як тарафш нишон тем басай. Намя и шоколадный биша, шоколадный да хушрӯ харида будан дафаш духтаракои мо. У вақт қимат буд. Ҳозир боша арзон омадагиай. Марҳамат як либосаш 420 сомон. Касе ки опто мегира бо арзон мешава. Инаи коричневиш дига хеле духтаро. Анаиш майдагилак духтаракое ки айма майдагил пурсида буде. Марҳамат инаи гилда омадай. Бинен чақа хушрӯ. Майдагилаш. Анаи савзая, савзи тёмная, балотовый. И балотовый духтаро. Ишам гили майда дора. Диден занҷабил гилаки майда. Юра хушрӯ мехаран иглора. Мана. Марҳамат духтарои чапагиши ростагиш. Мана. Ипеко ду тарафаян. Баъзеҳои тарафша мекунан акрта, баъзеҳо дигар тарафша. Ина духтаро. Қа хушрӯ ранго омадагия, иглошондам гап нест, беҳад хушрӯ. Ана баъд савза иша бинен. Ишам кабут. Сабз гуфтам кабут ша бинен. Ина ҳами гили майдае ки қаламфур гилакай, ина кабутшам ҳастай. Саршавии наворда кабути дигар хелча нишон додам. Инаш бошад бо дигарай духтаро. Ана баъд сери, иам қаламфур гилакай. Ина бо сериш ҳастай духтарако. Хулас ҳамаш гилои хушрӯ, ҳамаш фасон духтаро. Марҳамат, ина 420 сомон як либосаш. Вайёркани глянцо, ҳоз 350 сомарам нишон метам духтаро. Навори дигарим будроен, тамошо кунен 350 сомона. Иҷада якчанд таш ҳастай ранго, леки ранги беҳад бисёрай. Ино 350 сомон. Нои пеки глянц. Ана донаш 350. Оптумда бо арзон мешава. Диден? Чӣ хеле гуфтам, ино беҳад расветка бисёр доранд. Сурх, бардовӣ, коричневӣ, сери, ҳамаи расветкора доранд. Касе гирифтания гап занен. Мана сабз дора ба чанд намуд. Хулас хоҳед ина 420 сомона, хоҳен 350 сомонара гирен. Ҳамаш хушрӯ. Мана